дуруд, бо шумо ҳастам Алиҷон Ҷалилов. Атлетико Мадрид оид ба трансфери муҳофизатгар аз Тоттенхем ва мунтахаби Англия Триппейер хабар дод. Ин футболбози 28 сола бо Атлетико Мадрид шартномаи 3 соларо ба имзо расонд. Маълумоти пурра айни ҳол маълум нест, вале ин ҳимоятгарро ба 23.2 миллион евро баробар карданд. Триппейер аз соли 2015 то инҷониб дар клуби Тоттенхем бозӣ мекард. Ӯ дар 107 бозие ки ба майдон омад 2 гол зада 18 партофти головарро ба самар расондааст. ҳамлагари ПСЖ Неймар чун ҳар вақта орзу дорад ки дар ин мавсими трансферии тобистона ПСЖро тарк кунад. Дар ҷои аввал ӯ мехоҳад ва кӯшиш карда истодааст ки ба Барселона гузарад. Иловатан ӯ имкон ба 3 клуби дигар гузаштан дорад. Бо иттилои Mundo Deportivo агар ПСЖ ва Барселона якгапа нашаванд, ӯ имкони ба Реал Мадрид, Бавария ва ё Ювентус гузаштан дорад. Барселона ҳамагӣ як дархост барои Неймар равон кард. Дар он ҷо Дембеле, Каутиньо ва 40 миллион еврои дигар бар эвази Неймар пешниҳод шудааст. Вале ПСЖро ин пешниҳод қаноатманд намекунад. Тоттенхем метавонад Гарит Бейлро ба хонааш баргардонад. Ин клуб аз Лондон ба Реал Мадрид барои ҳамлагари 30 сола 60 миллион евро пешниҳод кардааст. болои ин Тоттенхем нисфи маоши Бейлро дода наметавонад. 85 миллион еврои дигарро бояд Реал Мадрид диҳад, мегӯяд Тоттенхем. Sky Sport хабар медиҳад ки Баварие ки мехост Лерой Санеро аз Манчестер Сити дар ҳаяташ бинад, аз фикраш гашт. Акнун Бавария мехоҳад Каллум Хадсон-Одоиро аз Челси харад. нимуҳофизи Манчестер Юнайтед Пол Погба ба гумон аст ки дар ин мавсими трансферӣ ба дигар клуб гузариш намекунад. Манчестер Юнайтед то ҳол ягон пешниҳод оид ба трансфери Пол Погба ба Реал Мадрид қабул накардааст, чунки Реал Мадрид Пол Погбаро ба нархи 110-130 миллион евро метавонад харад. Вале Манчестер Юнайтед барои ин футболбози 26 сола 190 миллион евро талаб карда истодааст. Директори варзиши Аякс Марк Овермарс трансфери Матеис Деликтро ба Ювентус шарҳ додааст. Деликт имрӯз паго аллакай ба Турин меравад. Дар байн масъалаи маблағ ба итмом нарасидааст. Аякс ба трансферҳо ҳамавақт диққати ҷиддӣ медиҳад. Умедворам ки ин трансфер ба хубӣ анҷом меёбад. Онҳо метавонанд. Охир онҳо итолиёянд ку, мегӯяд директори варзиши Аякс Марк Овермарс. моҳи декабри соли 2018 Матеис Деликт ҷоизаи Golden Boy, яъне писари тиллоӣ ва беҳтарин футболбози ҷавони Аврупоро ба даст овард. мураббии Арсенал Унай Эмери пеш аз оғози мавсими 2019-2020 амалиёти росткунии дандонҳои худро анҷом додааст. тавре ки мухлисони Арсенал шӯхӣ мекунанд, клуб фақат барои дандонҳои Эмери тамоми буҷаи трансферии Арсеналро сарф кардааст. Унай Эмери охири охирон бо пули тамоми буҷа ҳам бошад, масъалаи манаҳи худро ҳал кард, гуфтааст яке аз мухлисони клуби Арсенал.